салом тамошобинон ва подписчикони муҳтарам, ҳамаи шуморо боз ба як видеои дигарамон хушомадед мегӯем. қаблан аз оне ки мо ба видео шурӯъ кунем, дар ҳамин канал подписатсия мекунем то ин маълумотҳоро ба дигарон бирасонем. хуб, ташаккур барои обуна шуданатон. меравем давоми видеоро тамошо мекунем. хуб, дар ин видео мо аз яке қабристонҳои румения барои шумо навор мекунем. хуб, ончуноне ки шумо медонед, мо дар аврупо дар мамлакати румения қарор дорем. румения ҷойгир аст дар ҳамсарҳадӣ бо молдавия ва ончуноне ки шумо медонед, дар солҳои 1941 германия ба иттиҳоди шӯравӣ ҳуҷум кард ва бисёре аз наздикони мову шумо дар ин ҷанг ҷони худро аз даст доданд ва баъзе аз онҳо масалан намедонанд ки то ҳол бобо мақсад хешу ҳам ақрабоишон дар куҷо хоб аст. дар инҷо мо як қабристонеро пайдо кардем ки ҳастанд дар инҷа нафарое ки монанд ба номи тоҷикӣ доранд. масалан ҳастанд оное ки нафарое ки бобо биби хешу ҳам ақрабои худро мекобанд. шояд дар ин ҷоҳо пайдо кунанд яке аз хешу дӯстони худро. хуб, мо як мегардем ва ҳар он касе ки номои вай тоҷикӣ дошта бошад барои шумо мехонем. хуб, мебинед ки дар инҷа нафарое ҳаст ки номаълум хоб ҳастанд дар инҷа. ва боз ин қабристон қариб дар маркази ҳамин шаҳр ҷойгир аст. дар вақте ки ин қабристонро ташкил мекунанд, дар инҷа вай набудааст, шаҳр набудааст. оҳиста оҳиста бо мурури ҳамин 70-80 сол дар инҷа шаҳр шудааст, вале қабристонро клет накарданд. қабристон ҳамон хеле ки буд, ҳамон хел истодагӣ ҳаст то ҳозир. дар ҳамин маркази шаҳр қабристон ҳамин хел мавҷуд аст. мана масалан Шарафуддинов АС соли 1924 таваллуд шудагӣ 29 сентябри соли 1944 вафот кардааст. Шарафуддинов ки аст? бачаҳо ҳар нафаре ки дамин нафара мешиносад видеода поделитсия кунад, ё ин ки ягон нафари шинос бошад ба оно равон кунад. хуб, дар инҷа боз бисёр ҳастанд ҳамин гуна нафаре ки бобо биби худро мекобад, ҳузур биби гуфтем, бобоҳои худро мекобад пайдо кунанд. абдураҳмонов С соли 1896 таваллуд шудагӣ будааст, соли 1944 ҳаминҷа вафот кардааст. Акубардия, Алабенкия, Аллахвердян, Алиев, Алабердиев, Антонов, Артамонов ва боз як чанд дигарҳое ҳаст. мо кӯшиш мекунем ки онҳое ки ному фамилияи тоҷикиё ки ба узбекӣ монанд аст бештар барои шумо чӣ кунем, хонем ва биёрем. Исмагнов, Искандеров, Иванов, мана дар ин тараф. ҳай боз дар инҷа бисёриҳо ҳаст. кадом нафаре ки боз бобоҳошонро намедонанд дар куҷоя, хай муроҷиат кунанд, нависанд. мо ҳамин нома пурра мехонем ва бас суратшам мегирем, мемонем. худотон хондан гирем. дар ана инҷа шам як рӯз дида будам, як чанд нафар бо номҳои шабоҳат бо номи тоҷикӣ ҳастанд дар ҳаминҷа. мана масалан Набиев ГХ соли 1921 таваллуд шудааст, 30/08/1944 вафот кардааст ва дар ана ҳамин қабристон хоб аст. боз як дигар Набиев АС соли 1907 таваллуд шуда 19/11 соли 1942 вафот кардааст. хуб, тамошобинон, ҳамин маълумоте буд ки ман чанд вақт боз мехостам ки барои шумо ҳамин маълумота бигзорам ва шумо бибинед ки дар ҳаминҷа масалан ҳамин хел як қабристон дар қораи аврупо мақсад мавҷуд аст ки мардуми тоҷики мо дар ҳаминҷа хоб ҳастанд.
ва шумо донед шояд ки ягон наздикотон бошад, ягон шиносотон бошад, ягон хешу қам ақрабоҳотон бошад, ба онҳо видеоро равон кунед, поделитсия кунед, подписатсия кунед дар ҳамин канал ва бинанд. Шояд ягон нафарое ки мақсад хеши қам ақрабои худошонро мекобад омада чи дӯстои худошонро аз ҳаминҷа пайдо кунанд ва хеш табори худашонро бубинанд. қабрҳои мақсад барои қабрҳои бобоҳошон ки надидан дар охирони зиндагиҳошон омода ягон намедонам дуо хонанд, ягон мақсад ҳамин омада бубинанд ҳамин қабрҳошон. масалан ягон нафар мехоҳад шояд ҳамин чиза бобоша мехоҳад ё ки ягон нафара мана қабристон дар ана ҳаминҷа ҷойгир аст. мана дидед нишоне ки мебинед инҷа марказ аст, дидед маркази шаҳр. хуб ина ман хондам историяша, дар таърихаш омадагӣ аст ки дар инҷоҳо набуд, ягон хонаву ҳеҷ чиз набуд. масалан мо ҳамина ташкил кардаем, дар ҳаминҷа овардан ташкил карданд, як-ду нафар хоб карданд дар ҳаминҷа. бо мурури замон чӣ шуд, инҷоҳо обод мешавад ва дар инҷоҳо хонаҳо қомат рост мекунанд ва қабристон дар ҳамин маркази шаҳр чӣ ҷой мегирад. ҳоло гирдаш маҳкам аст, дараш як қулф ҳам дорад ва ман аз инҷа пурсидам, як бор омада будам, надаромадам, гуфтам шояд иҷоза нест ва имрӯз ман омадам пурсидам ки ҳаминҷа дароям, ман ҳамина ба навор гирам. мақсад мо аз азия ҳастем, ягон мушкилӣ намешавад. вай намешавад ки гуфтанд ки не, ягон мушкилӣ, ягон ҷои вайш нест, дар омада суҳбат гиред, вай гиред, мақсад навор гиред, партоед. ман хоб гуфтам бошад ва гирифтам ҳамин видеоро чи ба навор гирифтаму барои шумо партофтам. хуб бинандагон, касоне ки ҳамин видеоро мақсад тамошо карда истодаем, подписатсия кунед, ба канали мо обуна шавем. барои пешрафти ҳамин канали мо саҳми худотонро бигзорем, то ки мо чи ҳамин хел видеоҳои даркориро то ба дарди ҷомеа бихӯрад, то ба ягон нафаре ки дар кор аст, ягон нафаре ки солҳо аст наздикои худро меҷӯяд, ҳамон нафар чи наздики худаша пайдо кунад, то донад ки қабраш дар куҷо ҳаст ва дар куҷо хокшавӣ ҳаст. ва боз ки шумо ки дар ҳамин каналҳои мо ки обуна шудед, лайк кардед, боз мо кӯшиш мекунем ва дар ҳар куҷое ки боз шунидем ки дигар қабристонҳо дар ҳамин аврупо мавқеъ аст, имрӯз воқеъ аст, рафта ба навор мегирем, боз мепартоем, то ки чи дигарон ҳам бубинанд. хуб бачаҳои азиз, боз дар бораи яме ки суҳбат кунем, масалан чӣ хеле ки омадшуравӣ пас аз ҷанг мебиёяд ва дар ҳамин ҷамъи хел мешавад. ино ҳам шӯравиён вақти ҷанг якум кӯшиш мекунад ҳамин шаҳри плаештира мақсад ино забт кунанд ки инҷа дар аврупо нахустин қитъае буд ки нефт дошт, ҳамин румения будааст ва дар алахусус дар ҳамин шаҳри плаешти истихроҷ мешудааст ва гитлерам бо ин шаҳрнома мебандад ки тамоми нефтата мақсад дар соли ҷанг манда метиҳид, чунки барои танкаву бетиҳари вай чӣ дар кор буд, сӯзишвориҳои зиёд дар кор буд ва пурра мегӯяд интиқол меёфт дар солҳои ҳамин ҷанг, пурра мегӯяд ба германия, олмон мерафт, тамоми сӯзишвориҳо умуман мега истифода намекарданд мардуми олмон. баъдан СССР ам якум кӯшиш мекунад ки ҳамин шаҳрро мақсад озод кунад аз дасти олмоно. ҳамин мақсад ки шаҳрро ки озод кард, сӯзишворӣ ки нефт нарафт дар германия, чи ин муваффақияти ин мешавад. ва ҳамин аст ки ман дидам балакай дар соли 1941 чанд нафар дар ҳаминҷо вафот карданд ки соли аввали ҷанг буд, аз сарҳади молдавия гузашта омаданд ба ҳамин румения. хуб инҷа румения мешавад, молдавия мешавад, румения мешавад, венгрия мешавад, пас аз венгрия австрия, баъди австрия ин ҳаст чи германия. хуб саломат бошен тамоми бинандагони азиз, обод бошен. ташаккур барои онҳое ки видеоро то охир ҳамроҳи мо тамошо карданд. лайк ва подписатсия карданро фаромӯш намекунем.
ва ба хотири ана ҳамин шаҳидони миллат, ба хотири он шаҳидоне ки барои фарзандошон шуда, барои модарон шуда, барои мо шумо шуда ҷони худро дариғ надошта, вала дар ана ҳамин ғарбиҳо дуру аз ватан 15000 километр омада вафот кардаанд. дар ҳамин канал обуна мешавем ба хотири шод шудани рӯҳи ана ҳамин гузаштагон. як дуо мекунему, обунара меҷуқем, подписатсияра. Саломат бошед то наворҳои оянда. муваффақ, комёб ва сарбаландӣ хоҳонам. хуб, салом бинандагони азиз, ончуноне ки ба шумо ваъда дода будем дар видеоҳои оянда барои шумо киҳо дар ин ҷо хобанд, осол мо ва рӯзи таваллуд ва кай бар ин ҷо дар хок споридаанд, онҳоро ба шумо мегӯем. хуб, дар ин ҷо крикун МТ 1925 1/09/1944. хуб, Қурбанов ИА соли 1944 таваллуд шуда 28 соли 1942 дар ҳамин ҷо вафот кардааст. хуб, дар ин ҷо дигар миллатҳо зиёданд. аз бари поён аҳамияти Набиёв Г соли 1921 таваллуд шуда 30 соли 1944 дар ҳамин ҷо чӣ вафот кардааст. Нехаева НИ соли 1924 дар ҳамин ҷо вафот карда 14/10/1945 дар ҳамин ҷо чӣ вафот кардааст. хуб, дар ин ҷо зиёд аст дигар нафарон. Микончук ВС 1916 20/08/1944 дар ин ҷо вафот кардааст. Анков Кренко. хуб, дигар миллатҳоро зиёд намехонем, чунки ҳаво бисёр гарм аст. Санин НИ 1918 8/09/1944. хуб, таблицаи охирона мебинем. Сурко ПИ 1987 00/12/1944. хуб, нигоҳ кардам дигар ягон нафар фамилия ба мардуму миллати тоҷик монандӣ надошт. хуб, мана бинандагони азиз, дар ин ҷо Абдураҳмонов С 1896 31/08/1944 дар ин ҷо вафот кардааст. Акубардия ВИ 3/09/1944 дар ин ҷо вафот кардааст. соли таваллуд маълум нест. Алиев РС соли 1916 таваллуд шудааст. ба фикрам тоҷик аст. Алиев фамилияш. 31/08 соли 1944 вафот кардааст. хуб, дар ҳамин ҷо ба ҳамин монанд бисёр касоне ҳастанд ки фамилияҳошон чӣ ба монанди фамилияҳои чӣ тоҷикӣ ҳастанд. шояд яке аз онҳо пештаборои шумо бошад. нависед ва мо даромада ба сари хоки онҳо чӣ ягон дуо хонем. Искандаров ИД соли 1907 таваллуд шуда 31/10 соли 1942 дар ҳамин ҷо вафот кардааст. аллакай соли 1942 Советский Союз ба Румения омада будааст, дидед. хуб, дар ҳамин макон хобанд ҳамаи онҳо. шумо ки омадед аз ҳамин видеои мо дидед ягон хешухан мақработанро дар давлати Румения, пойтахташ Бухарест, дар шаҳри Плеешчан ҳамин мазор аст. Ана памятник ҳамаш дар ҳамин ҷо қонунӣ. хуб, саломат бошед. худо ҳофиз. подписатсияро фаромӯш накунед.
خب بچه‌ها انا این دوامی ویدیومون از یکی قبرستان‌های مردم کیچی رومانیا انا دیدیم قبرستان‌های یورا در دوامی همون ویدیومون خواستیم که قبرهای یورا نشان دادیم منه Annen hamma şemi sanca koru kardagi bolay qarashonda gılı şam'a hava şimondagi borzo yakşam bemiyan duruş pırrodan joda çıkora mekna mana mefham Xo'p hamidin bacho mana ish archa varda budast hamidin Neyse arçaçahoy plastmasif. Bu bana mesela kabriston kalona yani 3-4 kilometre duruyam. Ama kabriston çiğ metovan me biniyam kabristona. Hamide خوب سلامت باشین با کانال ما چی подписаться میکنیم و ویدیوهای آینده را چی با انتظار میشویم از دولت اروپا شب بخیر من دیدم که افتاب شده ایستاده است برای همتون شبای خوش و زندگی چی آباد رو تمنا داریم از دولت اروپا برای همتون تنسیتی و خانه آبادی تمنا میکنیم هر کس هر سوال دارد هر پیامی دارد در کامنتاری ها چی می نویسیم و چی ویدیو می خواهیم در آینده در کامنتاری ها می نویسیم تا ما برای شما چی همه اجرا کنیم سلامت باشین подписаться را فراموش نکنید سلام تماشابینان و подписчикони محترم همه شما را باز با یک ویدیوی دیگرمون خوش آمدید میگویم قبلا از اون که ما با ویدیو شروع کنیم در همین کانال подписаться میکنیم تا این معلومات ها رو به دیگران برسانیم خوب تشکر برای ابونه شدنتان میرویم دوامی ویدیو را تماشا میکنیم خوب در این ویدیو ما از یک قبرستان های رومانیا برای شما نوار میکنیم خوب آنچنانی که شما میدونید ما در اروپا در مملکت رومانیا قرار داریم رومانیا جایگیر است در همسرحدی با مولداویا و آنچنانی که شما میدونید در سالهای 1941 گرمانیا با اتحادیه شوروی هجوم کرد و بسیاری از نزدیکان ما و شما در این جنگ جان خود را از دست دادند و بعضی از آنها مثلا نمیدونند که تا حال بابا و مقصد خیش هم اقربایشون در کجا خواب است در اینجا ما یک قبرستان رو پیدا کردیم که هستند در اینجا نفرایی که مانند به نام تاجیکی دارند مثلا هستند اونایی که نفرایی که بابا و بیبی خیش هم اقربای خود را میکوبند شاید در این جاها چی پیدا کنند یکی از خیش و دوستانی خود را خوب ما یک میگردیم و هر اون کسی که ناموی وی تاجیکی داشته باشد برای شما میخونیم خوب میبینید که این در اینجا نفرایی هست که نامعلوم خوب هستند در اینجا و باز این قبرستان در قریب در مرکز همین شهر جایگیر است در وقتی که این قبرستان رو تشکیل میکنند در اینجا وی نبوده است شهر نبوده است آیسته با مروری همین 70-80 سال در اینجا شهر شده است ولی قبرستان رو چی کلید نکردن قبرستان همون خیلی که بود همون خیلی چی ایستادگی هست تا حاضر در همین مرکز شهر قبرستان همین خیل موجود است من مثلا شرف الدین AS
соли 1924 таваллуд шудаги 29 сентябри соли 1944 чи вафот кардааст. Шарофуддинов ки аст? бачаҳо ҳар нафаре ки дами нафара мешиносад видеода поделитсия кунад ё ки ягон нафари шинос бошад ба оно чи равон кунад. хуб дар ин ҷо боз бисёр ҳастанд ҳамин гуна нафароне ки хоб ҳастанд дар ҳамин ҷо. мо мебинем ки бисёре дар бораи сангҳо навиштагӣ аст. неизвестни бисёри қабрҳо ба навиштагӣ ва мо ҳозир чанд нафаре ки дар ҳамин ҷо хоб ҳастанд оное ки мақсад шабоҳат ба номҳои тоҷикӣ дораду вай дорад барои шумо мехонем. шояд ягон нафаре ки бобо биби худро мекобад ҳузур биби гуфтем бобоҳои худро мекобад чи пайдо кунанд. абдураҳмонов эс соли 1896 таваллуд шудагӣ будааст. соли 1944 ҳамин ҷо вафот кардааст. акубардия, алабенкия, алахвердян, алиев, алабердиев, антонов, артамонов ва боз як чанд дигарҳое ҳаст. мо кӯшиш мекунем ки онҳое ки ному фамилияи тоҷикиё ки ба узбекӣ монанд аст бештар барои шумо чӣ кунем хонем ва биёрем. исмагнов, искандеров, иванов мана дар ин тараф. ҳай боз дар ин ҷо бисёриҳо ҳаст. кадом нафаре ки боз бобоҳошонро намедонанд дар куҷоя хай муроҷиат кунанд нависанд. мо ҳамин нома чи пурра мехонем ва бас суратшам мегирем мемонем. худотон чи хондан гирем. дар ана инҷа шам як рӯз дида будам як чанд нафар бо номҳои шабоҳат бо номи тоҷикӣ чи ҳастанд дар ҳамин ҷа. мана масалан набиев гх соли 1921 таваллуд шудааст. 30/08/1944 вафот кардааст ва дар ана ҳамин қабристон чи хоб аст. боз як дигар набиев аис соли 1907 таваллуд шуда 19/11 соли 1942 чи вафот кардааст. хуб тамошобинон ҳамин маълумоте буд ки ман чанд вақт боз мехостам ки барои шумо ҳамин маълумота бигзорам ва шумо бубинед ки дар ҳамин ҷо масалан ҳамин хел як қабристон дар қораи аврупо мақсад мавҷуд аст ки мардуми тоҷики мо чи дар ҳамин ҷо хоб ҳастанд. ва шумо донед шояд ки ягон наздикотон бошад ягон шиносотон бошад ягон хешу қам ақрабоҳотон бошад ба оно видеоро равон кунед поделитсия кунед подписатсия кунед дар ҳамин канал ва бинанд. шояд ягон нафарҳое ки мақсад хешу қам ақрабои худошонро мекобад омада чи ана дӯстои худошона аз ҳамин ҷо пайдо кунанд ва хеш табори худашонро бубинанд. қабрҳои мақсад барои қабрҳои бобоҳошон ки надиданд дар охирони зиндагиҳошон омода ягон намедонам дуо хонанд ягон мақсад ҳамин омада бубинанд ҳамин қабрҳошон. масалан ягон нафар мехоҳад шояд ҳамин чиза бобоша мехоҳад ё ки ягон нафара мана қабристон дар ана ҳамин ҷо ҷойгир аст. мана дидед нишоне ки мебинед инҷа марказ аст дидед маркази шаҳр. хуб ина ман хондам историяша дар таърихаш омадагӣ аст ки дар ин ҷоҳо набуд ягон хонаву ҳеҷ чиз набуд. масалан мо ҳамина ташкил кардем дар ҳамин ҷо овардан ташкил карданд як ду нафар хоб карданд дар ҳамин ҷо. бо мурури замон чӣ шуд инҷоҳо обод мешавад ва дар инҷоҳо хонаҳо қомат рост мекунанд ва қабристон дар ҳамин маркази шаҳр чи ҷой мегирад. ҳоло гирдаш маҳкам аст дараш як қулф ҳам дорад ва ман аз инҷа пурсидам як бор омада будам надаромадам гуфтам шояд ҷоза нест ва имрӯз ман омадам пурсидам ки ҳамин ҷо дароям ман амина ба навор гирам мақсад мо аз азия ҳастем ягон мушкилӣ намешавад вай намешавад ки гуфтанд ки не ягон мушкилӣ ягон ҷои вайш нест даромада суҳбат гиред вай гиред мақсад навор гиред партоед. ман хоб гуфтам бошад ва гирифтам ҳамин видеоро чи ба навор гирифтаму барои
шумо партофтам. хуб бинандагон, касоне ки ҳамин видеоро мақсад тамошо карда истодаем, подписатсия кунед, ба канали мо обуна шавем, барои пешрафти ҳамин канали мо саҳми худотонро бигзорем, то ки мо чи ҳамин хел видеоҳои даркорира то ба дарди ҷомеа бихӯрад, то ба ягон нафаре ки дар кор аст, ягон нафаре ки солҳо аст наздикҳои худро меҷӯяд, ҳамон нафар чи наздики худаша пайдо кунад, то донад ки қабраш дар куҷо ҳаст ва дар куҷо хок шавиги ҳаст. ва боз ки шумо ки дар ҳамин каналҳои мо ки обуна шудед, лайк кардед, боз мо кӯшиш мекунем ва дар ҳар куҷое ки боз шунидем ки дигар қабристонҳо дар ҳамин аврупо мавқеъ аст, имрӯз воқеъ аст, рафта ба навор мегирем, боз мепартоем, то ки чи дигарон ҳам бубинанд. хуб, бачаҳои азиз, боз дар бораи оне ки суҳбат кунем, масалан чӣ хеле ки омадшудавӣ пас аз ҷанг мебиёяд ва дар ҳамин ҷамъи хел мешавад. Ино ҳам шӯравиён вақти ҷанг якум кӯшиш мекунад ҳамин шаҳри Плоештира мақсад ино забт кунанд ки инҷа дар аврупо нахустин қитъае буд ки нефт дошт, ҳамин Румения будааст ва дар алахусус дар ҳамин шаҳри Плоешти истихроҷ мешудааст ва Гитлерам бо ин шаҳрнома мебандад ки тамоми нефтата мақсад дар соли ҷанг манда метиҳид, чунки барои танкаву бетиҳари вай чӣ дар кор буд, сӯзишвориҳои зиёд дар кор буд ва пурра мегӯяд интиқол меёфт дар солҳои ҳамин ҷанг, пурра мегӯяд ба Германия, Олмон мерафт, тамоми сӯзишвориҳо умуман мегӯяд истифода намекарданд мардуми Олмон. баъдан СССРам якум кӯшиш мекунад ки ҳамин шаҳрро мақсад озод кунад аз дасти Олмоно, ҳамин мақсад ки шаҳрро ки озод кард, сӯзишворӣ ки нефт нарафт дар Германия, чи ин муваффақияти мешавад ва ҳамин аст ки ман дидам балакай дар соли 1941 чанд нафар дар ҳамин ҷо вафот карданд ки соли аввали ҷанг буд, аз сарҳади Молдавия гузашта омаданд ба ҳамин Румения. хуб, инҷа Румения мешавад, Молдавия мешавад, Румения мешавад, Венгрия мешавад, пас аз Венгрия Австрия, баъди Австрия ин ҳаст чи Германия. хуб, саломат бошен тамоми бинандагони азиз, обод бошен. ташаккур барои онҳое ки видеоро то охир ҳамроҳи мо тамошо карданд. лайк ва подписатсия кардана фаромӯш намекунем ва ба хотири ана ҳамин шаҳидони миллат, ба хотири он шаҳидоне ки барои фарзандошон шуда, барои модарон шуда, барои мо шумо шуда ҷони худро дариғ надошта, вона дар ана ҳамин ғарибиҳо дур аз ватан 15,000 километр омада вафот кардаанд. дар ҳамин канал обуна мешавем ба хотири шод шудани рӯҳи ана ҳамин гузаштагон. як дуо мекунему, обунара меҷуқем, подписатсияра. саломат бошен, то наворҳои оянда муваффақ, комёб ва сарбаландӣ хоҳонам.